салом дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Чанд хаб буд ки влог съёмка накардам. имрӯз хостам ки камеам бошад барои шумо влог снимат кунам. Дӯстони азизам, ҳозир ман дар инҷо торти блинчик тайёр кардастам. имрӯз зодирӯзи шавҳарам аст ва аз ман хост ки барояш торти блинчик тайёр кунам ва ин торт бениҳоят ба шавҳари ман писанд омадагӣ аст. Кай ки пурсам ки чӣ торт тайёр кунам, фақат торти блинчик мегӯяд. ҳамин ҳозир акнун ман тайёр кардастам. инҷода ман блинчикоша тайёр кардагиам. ҳозир кремаша тайёр мекунам. сметана, сахрин пудра қатӣ. духтаро, ҳозир ман тортро тайёр карданашро шурӯъ мекунам. барои шумо нишон наметиҳам, чунки ҳамаи шумо ин тортро аллакай тайёр карданашро дидагӣ ҳастед, дар влогҳои ман ҳаст. ҳозир агар ки боз нишон диҳам, боз комментария мешавад ки ҳамин торт чӣ қадар ту нишон метӣ, дигар торт наёфтӣ гуфта баъзе бо бисёр комментариҳои безеб менависанд. барои ҳамин ман ҳозир тайёр мекунам. мемонам боз аз давоми влог дигар чиро съёмка мекунам. бо мо бошед дӯстони азизам ва моро ҳамроҳӣ кунед. ина торти маям тайёр шуд духтаро. ҳозир акнун холодильникда мемонамша ки истад, камтар питатса кунад. бо воштами хел банана майда реза кардам, мондам. дӯстони азизам, ҳозир мехоҳам ки хӯрок тайёр кунам, хӯроки долма. ва шавҳарам ҳозирак аз бозор омадан ва барои мо ҳамихали барги вай харидан, барги ангур, инҷода фарш. ҳозир ман нимаша мепечонам, вай мекунаму баргоя мепечонам, нимаи дигараша мегирам, ҳамихел банкода меандозам. баъд намаков мекунам, дар сараш мерезам. баъд мемонам меистад холодильник ба кай ки дар кор бошад гирифта тайёр карда мемонам. инҷода бисёри барг харидиам. хела ҳаст дар инҷа. ҳозир акнун ман шурӯъ мекунам тайёр карданаша. оз духтаро, ман фаршама тайёр кардам. дар инҷа фарш ва пиёз ва каме бринҷ. ҳозир акнун печонданаша нишон медиҳам шумода ва тайёр мекунам. духтаро, ман ҳамаи баргои токро хел печондам, дар ноша фарш духта печондам. ина ин зиёдиша дар банка гирифтам.
намаку андохтам, на холодильник мемонам. Инҷа да бошад чизои барои шӯрбочӯша тайёр кардам, картошка, пиёз, сабзӣ. ҳозир акнун ҳамаша михел таф метиҳам. ҳозир духтарома ҳамаи ҳамин баргҳои тоқа болои ҳаминҷа гузоштам, болои зирбакӣ тайёр кардам. ҳозир акнун болошта якта тарелка мемонаму об мерезам. Духтарона хӯроки моям тайёр шуд, дулмаи моям тайёр шуд. ҳозир акнун мекашам, мо бошад ӯзун мекунем. ина дӯстони азизам, хӯроки моям омода гардид. бинем чӣ хел хӯроки иштиҳовар аст. мо ҳам хел камтарак дастархон тайёр кардем барои зодрӯзи шаварам, камтарак барои худамон. ҳамин хел ягомчи гузоштему. акнун ҳозир мо зодрӯзро ҷашн мегирем. хӯроки моам омода гаштагием. акнун мо шишта ужин мекунем барои мо иштиҳои таом. агар ки шумоям хурдиста бошад, ба шумоям иштиҳои таом дӯстонам. ҳозир мо хостем ки ҳамин мошинчаи Микаилҷонро кушоем ва Микаил бозӣ кунад. инам хел мехостам ки ҳамин намуду мошинча харам ки боз нахаридам ва барои зодрӯзаш як хешааму туфа овардам. ҳозир акнун мо инам мекушоем ва мебинем ки ба Микаилҷон писанд меояд ё ин ки не. шумоам бо мо бошед ва то охири видео моро дастгирӣ кунед дӯстони азизам. خیلی میبینید ما این ماشینچه کشودیم دوستانم. به نهایت ماشینچه خسرو مایدهک چنین میکردیم ما با میکردیم ما این مخول شد. خودش همه خیلی میفراید، های میکند، میشیند. در اینجا ما به شما خیر و خوش میکنم. خیر دوستانی عزیزم، باقی در پناه خدا